салому дуруди бепоён ба кулли шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо бароятон мегӯяд. Оғоз мекунем. собиқ дастаи Криштиану Роналду Спортинги Лиссабон аз чемпионии навбатиаш дар чемпионати Португалия истиқбол гирифт. вохӯрии охирини ин даста муқобили дастаи Боавишту баргузор шуд ки дар ин рақобат футболбози дастаи Спортинг Паулиньо голи ягонаро ба дарвозаи ҳарифон ворид намуд ва то охири бозӣ ҳисоб тағйир наёфту. Спортинг чемпионии бармаҳали худро истиқбол гирифт. охирин маротиба дастаи Спортинг дар ин чемпионат мавсими 2001-2002 чемпион гардида буд ки он замон Криштиану ҷавон нав ба заминҳои футболи калон дар ин ҳаят ба рақобат мебаромад. дар таърихи худ Спортинг бори 19 медали тиллои чемпионати Португалияро ба даст овардааст. чемпионии собиқ дастаашро Криштиану Роналду тариқи саҳифаи инстаграмаш табрик кард. ӯ дар саҳифаи худ акси футболбозони феълӣ ва собиқи Спортинг аз ҷумла худро ворид карда навиштааст ки чемпионҳоро табрик мекунем. вақте инсон аз рӯи инсофу виҷдон худро баҳо медиҳад, маънои онро дорад ки ӯ адолатпарвар аст. футболбози дастаи Ливерпул Садио Мане дирӯз ҳунарнамоии худро мавсими ҷорӣ дар дастаи Ливерпул мавриди интиқод қарор дод. мавсими мазкурро футболбози сенегалӣ бадтарин мавсими корномааш эълон кард. ин бадтарин мавсим дар фаъолияти касбии ман аст. ман бояд инро эътироф кунам. агар шумо аз ман пурсед ки ин чи аст, ман кӯшиш мекунам ки ба шумо ҷавоб диҳам. аммо шахсан ман аниқ намедонам. ман ҳамеша кӯшиш мекардам ки новобаста аз хуб ё бад пеш рафтани кор фаъол бошам. ман ҳамеша ба худам шубҳа мекунам, оё ман хӯроки дуруст мехӯрам ё ҳамааш тағйир ёфтааст. аммо натиҷаҳои санҷиш нишон доданд ки ҳама чиз дар ҷои аввал аст. ман бояд дарк кунам ки дар зиндагӣ пастиву баландиҳои вуҷуд дорад. ман ин баъд низ сахт меҳнат мекунам ва шояд бо мурури замон ин вазъ гузарад, мегӯяд Мане. дар мавсими ҷории чемпионати Англия Мане дар 31 бозӣ ширкат варзида 9 гол ва 6 партофти головар анҷом додааст. нархи азар дар бозори ҷаҳонӣ рӯз то рӯз поён рафтан мегирад. бозори футбол азарро баръакси нархи равған дар бозорҳои Тоҷикистон нишон медиҳад. ба иттилои расонаҳои боэътимод ҳамлавари белгиягии дастаи Реал Мадрид Эден Азар шояд дар равзанаи трансферии тобистона дастаро тарк кунад. инро шабакаи телевизионии Эл Чирингито расонаӣ кард ва гуфт ки Эден Азар аз ҷониби дастаи Реал Мадрид пеш аз мавсим ба фурӯш гузошта шуд ва бошгоҳи шоҳона нархи ӯро ба 50 миллион евро баробар карда. агар футболбозро бо чунин нарх бифурӯшанд, пас Реал бо шикасти трансферии 65 миллион евро рӯбарӯ мешавад. чун нархи ӯ аз замони гузариш аз Челси ба Реал 115 миллионро ташкил дода буд. гуфта мешавад ки дастаҳои муддаӣ барои ба даст овардани Азар Челси, Ювентус ва ПСЖ будааст. Реал Азарро дар ин бозор 50 миллион евро нарх кардааст. аммо ин фарзияи ба қавли соҳиби мол аст. аммо сомонаи асосии трансферӣ бо исми Трансфермаркт медонед нархи Азарро ба чанд пул баробар кардааст? 40 миллион евро, на каму на зиёд. гапу хабарҳои нав атрофи сармураббии ба қавли таърифии дастаи Барселона Роналд Куман. пойгоҳи машҳуртарини варзиши ESPN хабар додааст ки Роналд Куман баъди анҷоми мавсим симати сармураббигиро тарк хоҳад кард. пойгоҳи мазкур дар такя ба инсайдери дохили бошгоҳӣ хабар додааст ки шӯрои директорони бошгоҳи нилӯнориҳо дар нишасти охиринашон ба хулосае омаданд ки сабки бозии Куман дар сатҳи дастаи Барселона нест ва қарор аст ҳамкориро бо ӯ қатъ намоянд. ҳатто агар Куман дар рақобатҳои Ла Лига садрнишини ҷадвал шавад, ба ояндаи Куман дар ин бошгоҳ кӯмак намерасонад. гуфтан ба маврид аст ки Куман дар як соли фаъолияташ дар ин даста андаке Барселонаи ба қавле шикастаро ҷамъу гир кард ва ҳатто бо чемпионӣ дар ҷоми Испания аввалин ҷоизаи худро истиқбол гирифт. вале нокомӣ дар Лигаи чемпионҳо ва шикастҳои дардноки охири даста ба кори сармураббии ҳолландӣ таъсири манфӣ замъ кард. агар чунин аст, Куман гудбай. Конор Макгрегорро гумонам ягон рагаш ба мардуми мо тааллуқ дорад. мо бозор ки рафтем ба чизи қимат даст мерасонем ва оҳиста оҳиста арзонтарин молро гирифта ба хона мебарем. Конор ҳамчанде пеш ба харидории дастаи Манчестер Юнайтед забон зада буд ва ҳамакнун ба хулосае омад ки дастае аз чемпионати Шотландияро харидорӣ намояд. собиқ қаҳрамони UFC дар ду вазн Конор Макгрегор гуфт ки дар бораи хариди бошгоҳи футболии Селтики Шотландия музокирот мекунад. ӯ дар саҳифаи твиттераш навиштааст ки
ки рости гап сухан дар бораи Селтик меравад. Ман бешубҳа орзу дорам ки ягон вақт дастаи варзишӣ харидорӣ кунам. Селтик ва Манчестер Юнайтед дастаҳое ҳастанд ки ба ман писанданд, аммо ман ба ҳамаи пешниҳодҳо розӣ ҳастам. Ман ҳис мекунам ки барои ҳама клубҳо манфиати зиёд оварда метавонам, посух додааст Макгрегор дар твиттераш. Конор Макгрегор бо менеҷер ва намояндаҳои бошгоҳи Селтик ҳоло гуфтугӯ мегузаронад ва қарор дорад то оғози мавсими нави футболӣ ин бошгоҳро моли худ гардонад. Агар Конор Манчестерро мехарид, ба Ҳабиб маслиҳат медодам ки ё Ливерпул ё Манчестер Ситиро бихарад. Ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.